ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навори оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва доставка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, шаби гузашта дар Лондон турнири UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду ҷангвари топи бебохти вазни ним сабук Мавсар Евлоев ва Лерон Мёрфи ҷангиданд. Муҳориба тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи Евлоев ба анҷом расид. Ҳамин тариқ Мавсар Евлоев ғалаба ба даст оварда рекорди худро 20-0 кард. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. Бо ин ғалаба Мавсар рекорди касбии худро 20-0 кард ва айни замон дар UFC дар ғалабаҳои пайдарҳам дар ҷои дуюм қарор дорад. Дар ҷои аввал Махачев бо 16 ғалабаи пайдарҳам қарор дорад. Дар ҷои сеюм бошад Чимаев, Топурия ва Улберг қарор доранд, ки онҳо 9 ғалабаи пайдарҳам доранд. 10 ин ғалабаҳоро Мавсар дар UFC ба даст овардааст ва чунин ҷангварони сахт ба монанди Лерон Мёрфи, Алҷемин Стерлинг, Арнолд Аллен, Диего Лопес ва Дэн Игеро шикаст додааст. Айни замон аз ӯ дида довталаби арзандатар нест. Ӯ аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст ва биёед мебинем ки худи чемпион Александр Волкановский оиди ин муҳориба ва оиди Евлоев чӣ суханҳо гуфт. фикр мекунем ки ягон той мо интизор набудем ки Мавсар бо Лерон дар стойка меҷангад. Шояд ӯ фаҳмида ин корро кард, то ин ки аниқ соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад ва дида мешуд ки ӯ бақувваттар аст вақте ки текдаун мегузаронид. Илова бар ин, ӯ Леронро дар стойка зада тавонист ва ба назари ман ин баромади олиҷаноб буд. Ӯ вазифаи худро хуб иҷро кард ва акнун рекорди ӯ 20-0 аст. фикр мекунем ки ӯ довталаби навбатӣ аст. ин муҳориба барои мероси ман муҳим аст, чунки ӯ ҷангвари бебохт аст, ҷангвари насли нав. Ба ман писанд омад ки баъди муҳориба Мавсар номи маро гирифт ва гуфт ки ҳарчи зудтар бо ман ҷангидан мехоҳад. фикр мекунем ки моҳҳои июл ё август вомехӯрем. Ба фикри ман имрӯз Мавсар зудтар буд. Ман аниқ намедонам ки барои чӣ ӯ гӯштӣ нагирифт, лекин ман мехоҳам вақте ки ӯ бо ман меҷангад, пас бигзор ки ҳамаи малакаҳои худро истифода барад, то ин ки ягон баҳона пайдо нашавад. Бигзор ки маро ба замин афтонад, агар боварӣ дошта бошад ки ин корро карда метавонад, чунки вақте ки дасти маро боло бардоранд, ман шунидан намехоҳам ки ӯ барои мухлисон шуда дар стойка ҷангид. Бигзор ки оиди ин чизҳо фикр накунад ва ҳамаи малакаҳои худро истифода барад. Ман медонам ки ӯ маро дар замин идора карда наметавонад ва муҳорибаи мо дар стойка мегузарад. Чӣ коре ки карда метавонад, бигзор ки кунад. Дар ҳама ҳолат ин чизҳо кофӣ нестанд, гуфтааст Волк. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем чемпион омодааст ки зидди Евлоев ҷангад ва Дана Вайт низ гуфт ки эҳтимолан Мавсар барои камарбанд меҷангад. эҳтимолан ӯ дар навбат аст. Медонед, муҳориба худи ҳозир ба анҷом расид. Ман ҳоло тамоман фикр кардагӣ нестам, лекин дар умум бале, ӯ дар мавқеи хуб қарор дорад, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, ин суханҳои Дана Вайтро ба Мавсар расониданд ва ӯ чунин суханҳо гуфт. Ташаккур ба амаки Дана барои ин суханҳо, чунки пеш ӯ маро бад медид ва танқид мекард. Ман барои муҳорибаи унвонӣ тайёрам. Ман зарбазани хубро дар кишвараш шикаст додам. Ӯ ҷангвари бебохт буд. Боз чӣ кор кардан дар кор? Ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳед. Ман моҳҳои май ё июн зидди Волк ҷангидан мехоҳам. Волкановский легенда аст. Ман ӯро дӯст медорам. Ӯ инсони бо эҳтиром аст. Ӯ марди ҳақиқӣ аст. Лекин вақте ки ман ба октагон барои ҷанг зидди ӯ мебарам, эҳтиром нест мешавад, чунки ман ба он ҷо барои гирифтани камарбанд мебарам, гуфтааст Евлоев. Дӯстон, агар муҳорибаи Евлоев зидди Волкановский баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад? Фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.